истгоҳ ё терминали нав барои мошинҳои мусофиркаши самти шимол ё вилояти Суғд тақрибан 1 километр дуртар аз истгоҳи қаблӣ дар даромадгоҳи шимолии шаҳри Душанбе бунёд шудааст. ин терминал ҳамчунин истгоҳи охирини чанд хатсайри автобусҳои пойтахт ва қароргоҳи охирини мошинҳои борбари самти вилояти Суғд муқаррар шудааст. дар аввалин рӯзҳои кори он шумораи мошину мусофирон чандон зиёд набуд. таъсиси терминали нав қоидаҳоро ҳам дигар кард. акнун бо қарори шаҳрдори Душанбе вуруди мусофирбарони вилояти Суғд ба пойтахт манъ шудааст. аз ин пас ронандагои самти Суғд дар даруни шаҳри Душанбе кор ва фаъолияти худро давом дода наметавонанд. барои инҳо мо тамом шароитро дар терминали мусофиркашии шимолӣ тайёр кардем. онҳо метавонанд дар ин ҷо то муҳлати 40 рӯз бепул бепардохт аз хизматрасони мо истифода баранд. терминали навро ширкати Тоҷик Внешт Транс ки муассисаш ширкати Фароз аст бунёд кардааст. ин дар ҳолест ки худи Фароз ширкати ҳамакораи мутааллиқ ба Шамсулло Соибов домоди раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз 11 марти соли 2020 дигар расман вуҷуд надорад ва бинобар сомонаи расмияш ширкати Тоҷик Внешт Транс 18 терминали нақлиётии кишварро идора мекунад. терминали нав дар масоҳати наздик ба 6 гектар сохта шудааст. дар ин ҷо меҳмонхонаи барои мусофирон ва истгоҳ барои автобусони даруни шаҳрӣ, таваққуфгоҳ барои такси ронандагони самти Хуҷанд, Душанбе, Суғд, мағоза дар ин ҷо мағоза, ошхона, тамом шароитҳо муҳайё аст. бархе ронандагон мегӯянд ҳанӯз ба ҷои нав одат накардаанд ва на ҳамаи мусофиркашонҳо ва мусофирони самти вилояти Суғд ба ин терминал омадаанд. алдара шудеги намедонем ки куҷо мера чумук на пеш мебурдем мусофири то куруги тобус онҷо мепартем ба боло станка мебурдем станки цементзавод терминал инҷа аким шароиташ нақсар мешавад хеле ваъда кардаем. тибқи тарҳи ниҳоӣ ширкати Тоҷик Внешт Транс терминали шимолиро бояд дар ҳаҷми 7.5 миллион сомонӣ бунёд кунад. Тоҷик Внешт Трансро яке аз ширкатҳои монополистӣ дар феҳристи хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон низ дидан мумкин аст. дар терминалҳои сарҳадиаш ин ширкат ба ғайр аз боркашонӣ ҳамчунин ба хоҳишмандон хидматрасонии пурраи гумрукӣ, санҷиши лабораторияи сифати мол, тарозуи борҳо ва бандубасти тамғазанӣ ва расмиёти гумрукиро барои кишварҳои Иттиҳоди Аврупо ва Иттиҳоди гумрукӣ анҷом медиҳад. дар бораи гардиши молу даромади солонаи он маълумоти дақиқи расонаӣ нашудааст.